ассалому алайкум бинандагони азиз. барномаи ҳикмати рӯз манзури шумо мешавад. дар ин барнома якчанд мисраъҳо аз ҷалолиддини румӣ пешниҳоди шумо хоҳад шуд. мори шавҳатро бикуш дар ибтидо, варна инак гашт морат аждаҳо. бояд хатогие кардем, аз пайи ислоҳаш шавем. кӯшиш кунем ки ба хатогӣ роҳ надиҳем. яъне дар ҳар як хатогӣ ё гапи бардуруғ поёни дардноке нуҳуфтааст. раҳмат ба таваҷҷӯҳатон.